ташкилоти дастгирии ҷамъияти азид грантҳо тақдим намуд, ки ба рушди касбӣ, фаъолият ва мустақилияти занон аз оилаҳои муҳоҷирони меҳнатӣ мусоидат мекунанд. Ин иқдоми муҳим дар доираи лоиҳаи беҳтар намудани вазъи муҳоҷирони кории баргашта ва оилаҳои онҳо дар шаҳри Конибодом ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тавассути омӯзишҳои таълимӣ ва баланд бардоштани сатҳи даромад баргузор гардид. лоиҳа аз тарафи ҷамъияти ҳамкории байналмилалии ГИЗ ва вазорати ҳамкориҳои иқтисодӣ ва рушди Олмон маблағгузорӣ гашта аз тарафи ташкилоти ҷамъияти азид амалӣ шуда истодааст. ман шуморо боз якбор табрик мекунам ва короятон бисёр комёбӣ, ҳама мақсадтонро расидед. Чӣ хел ки муаллима гуфтанд, орзу мандем ки оянда шумо бо 2-3 нафар ҷалб мекунед, ону оянда рушдро дастгирӣ мекунед. вазифаи ҳамин лоиҳаи мо ба он шахсоне ки грантҳоро гирифтанд фаъолияти худро оғоз мекунанд, ба равияи фаъолияти онҳо мо менторонро ҷалб мекунем, ки дар тӯли 3 моҳ онҳоро сафарбарӣ мекунанд, бизнеси онҳоро чӣ хел ба роҳ мондан сафарбарӣ мекунанд ва баъдан аз тарафи корхона бошад муҳлати то 5 сол мо мебинем ки ин занҳои мо ба чӣ дастрасиҳо ноил гаштанд, чӣ муваффақиятҳо ба даст оварданд ва ҳама ин фаъолият равона карда шудааст ба яъне фаъолияте ки зан дар ҷомеа фаъол бошад. зан бояд ки дорои касбу ҳунар бошад ва афзалиятҳои ин лоиҳа боз мебошад ки ҳамун занҳо ба фаъолияти худ дар ҷомеа фаъол буда, яъне даромаднокии оилаи худро баланд бардонад. дар доираи лоиҳаи мазкур занону духтарони ҷавон барои таҳсил дар курсҳои касбӣ, ки аз ҷониби марказҳои давлатии таълимии калонсолон дар шаҳри Конибодом ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров гузорида мешавад, имконияти пурарзиш пайдо карданд. онҳо малакаҳои гуногунро аз худ карданд, аз қабили дӯзандагӣ, ошпазӣ, курсҳои соҳаи зебоӣ. ба ғайр аз малакаҳои техникӣ, иштирокчиён омӯзиши ба нақшагирии бизнес гирифтанд, ки ба онҳо идроккунии самараноки тиҷоратии худ ва рақобати муваффақ дар бозор кӯмак мекунад. дар ин лоиҳа маро ҳамчун ментор даъват карданд ва ман аз ин даъват хело хурсанд ҳастам ва хурсанд ҳастам аз оне ки он чизое ки дар ман ҳаст метавонам бо баи худам тақсим кунам. бо Назирахон ман хело хурсанд ҳастам бо ин шахс шинос шудан ва ин кас ҳам дӯзанда ҳастанд, ҷои дӯзандагии худашонро доранд ва бо хурсандӣ ҳамкорӣ мекунем бо ин кас. раванди интихоби гирандагони грант ҳамаҷониба ва одилона буд. ҳар як иштирокчӣ нақшаи тиҷорати худро тартиб дод, ки баъдан онро комиссияи махсус баррасӣ кард. лоиҳаи мазкур иқдоми муҳими ташкилоти ҷамъияти азид таъкид мекунад, ки дастгирӣ ва рушди занон сармоягузорӣ ба ояндаи на танҳо худи занҳо, балки тамоми ҷомеа мебошад. ман 15 сол зиёд дар ин соҳа кор мекардам. аз сабаби он ки дар шароити зиндагӣ ман ба шаҳри Русия сафар карда будам, ман баргаштам муҳоҷир. ин основной барои занҳои муҳоҷирони баргаштае ки барои мо бо ин занҳо ёрдами худро мерасондааст. иҳо барои ҳамин ман ҳамин ҷова омадем. ман хурсанд, ҳамаи иҳо ба раҳмат. бизнеснақшаи ман равияш ҳамин буд ки ман ягон корхонаи худро ташкил карда духтарҳоеро ба кор таклиф кунаму бо ҳамин ёрдами ҳамиҳон ба ман таҷҳизотҳо камӣ мекарданд, намерасиданд. барои ҳамин ман аз ин ҳон хоҳиш кардам ки барои ман як машинкаи аверлок, промишленный аверлок ки газмоли паровой хоҳиш карда талаб карда будам. инро ман дастрас кардам. раҳмат ба ҳаминҳон ки барои ман ҳамин чизҳоро омода карданд. лоиҳаи беҳтар намудани вазъи муҳоҷирони кории баргашта ва оилаҳои онҳо дар шаҳри Конибодом ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тавассути омӯзишҳои таълимӣ ва баланд бардоштани сатҳи даромад намунаи он мегардад, ки чӣ гуна ҳамкории давлатҳо ва созмонҳо метавонад ба тағйироти мусбат дар ҳаёти онҳое ки ба дастгирӣ ва имконият ниёз доранд оварда расонад.